дар оғози озмуни ҷумҳуравии Тоҷикистон ватани азизи ман сухан аз ваҳдат рафт. Тараннуми истиқлолияти ватан карда шуда аз ободии сарзамини аҷдодӣ алфоз баён гардид. раиси шаҳри Хоруғ Мирзонабод Алишер Худобердӣ барои довталабони озмун комёбиву барорро таманно намуда қайд дошт ки даври шаҳрии озмун дар радифи чорабиниҳои бахшида ба 24-умин солгарди ваҳдати миллӣ доир шуда истодааст ва оғози ҳамаи ин шукуфоиҳо ваҳдати миллӣ аст. аз шоҳкориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сухан баён гардид ва ин озмун ҳамчун эҳдои сарвари давлат баҳри муаррифии истеъдодҳои насли ҷавон ба ифтихори сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти ватан маънидод карда шуд. бояд гуфт ки беш аз 40 нафар довталаб дар озмун дар номинатсияҳои гуногун иштирок намуда баромадкунандагон нахуст дар номинатсияи навозандагӣ маҳоратсанҷӣ карданд. жанри анъанавии ин номинатсия аз навои рубоб ва навозиши дигар асбобҳои мусиқии миллӣ иборат буд. дар жанри эстрадӣ навозандаи ҷавон Сомиддинов Ҳусайниддин аз ашъори бастакори муосири сатҳи ҷаҳонӣ гиторнавози машҳур Валерий Дидулия мусиқии фламенгаро манзур намуд. бо ин навозиш сазовори таҳсину офарини ҳайати ҳакамон гардид. ҳамзамон навозишҳо аз ашъори бастакорони ҷаҳонӣ ба сӯ оҳангҳои ҷолиб манзур гардиданд. дар номинатсияи композиторӣ бошад бастакори ҷавон Мазорбонов Комёр бо оҳанги тоза иҷоди худ аҳли толорро ба ваҷд овард. оҳангро худам эҷод намудам ва имрӯз пешкаши акамон гардондам ва боз 6-7 оҳанги дигар дорам. муддати 15 сол аст ман ки бо гитара сару кор дорам, бо мусиқӣ сару кор дорам. устоди аввалини ман Зафар Азизуллоев мебошанд ки хело чизоро аз он кас ёд гирифтам ва устоди беҳтарини дигари ман ин Иқбол Зоқибеков мебошад. дар номинатсияи сарояндагӣ бошад дар жанри анъанавии эстрадӣ баромадҳо ба сӯ ҷолиб манзур карда шуданд. мавзӯъҳои интихоб гардида аз ободии ватану кишвари аҷдодӣ тараннуми неъматҳои волои Тоҷикистон иборат буданд. چمنی سامانی را بلبل گویا هستیم بلبل گویا هستیم. من معروف با جهان‌آرا خواننده صنف نویم در مکتب مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 11 تحصیل می‌نمایم و من از خردی به موسیقی شوق و هوس زیاد داشتم و در آینده می‌خواهم که یک آهنگسازی مشهور شوم. من بیشتر موضوعهای زیبایی وطن، درباره طبیعت، درباره زیبایی آن موضوعها را پیشکش می نمایم و من امروز در نومیناسیای سرایندگی ژانر انعنوی اشتراک نمودم. آزمون به من معقول شد و من حس کردم که در تالار هم سرود مرا پذیرایی نمودند و من از این خرسندم. خوشبختانه بخش فرهنگی شهر خروغ با داوطلبان این آزمون بسیار سعی و تلاش کردند، بسیار تیاری دیدند، بسیار یک آهنگ‌های جالب در وصف وطن، در وصف تاجیکستان عزیز، در وصف مادر امروز که از طرف اشتراک کنندگان، از طرف داوطلبان، از طرف دوسترک‌های ما، از طرف دانشجویان سرایده شدند، نواخته شدند به درجه بلند. роҳбари ҳайати ҳакамон Саёд Қурбон Маҳмадов иброз намуд ки барои онҳо интихоб намудани беҳтаринҳо басо мушкил аст, зеро ҳама иштирокдорон сазовори ҷои арзанда ҳастанд. аз 43 иштирокчии озмун 26 нафар сазовори ҷои намоён гардида аз ҷониби раиси шаҳри Хоруғ Мирзонабод Алишер Худобердӣ ва мудири шеъбаи фарҳанги вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Саёд Қурбон Маҳмадов бо ифтихорномаву маблағи муайян қадридонӣ гардиданд.